агар ки ман ба манаҳи ӯ расида тавонам, пас ӯ меафтад. ӯ боварӣ надорад ки маро шикаст дода метавонад. мураббии ӯ низ боварӣ надорад ки маро шикаст дода метавонанд ва ман медонам ки ин муҳорибаро барои худ осон карда метавонам. обуначиёни канали мо хуб медонанд ки ҷанговарони тоҷик дар ташкилоти UFC баромад карда истодаанд. мо карьераи онҳоро бо диққат назорат карда онҳоро дастгирӣ мекунем. боварӣ дорам ки шумо ҳамчунин барои наздикони худ бештар нигарон шуда онҳоро низ дастгирӣ мекунед, махсусан вақте ки дур аз онҳо зиндагӣ мекунед. ман медонам ки бисёри обуначиҳони шабакаи мо дар Русия кору фаъолият мекунанд. баъзан вақт барои дастгирии наздикон танҳо занги телефонӣ кофӣ нест ва дар чунин лаҳзаҳо корди дебютии Тинков Блек ба кӯмак меояд, чунки ин код ба шумо имкон медиҳад ки дар як моҳ то 100 000 рубл ба Тоҷикистон бе комиссия равон кунед. пулро тавассути рақами телефон дар барномаи бонк интиқол додан мумкин аст. дар барнома шумо фавран мебинед ки гиранда чӣ қадар маблағро бо пули миллӣ бе комиссия пинҳонӣ мегирад. гиранда бошад метавонад фавран пулро истифода барад. ба ӯ лозим нест ки ба бонк равад ва дар навбат истад. барои гирифтани корт ба шумо лозим нест ки шаҳрвандии Русия ё сабти ном дошта бошед. танҳо дархост гузоред ва корт ба шумо ба ҳар ҷое дар Русия мувофиқ ройгон расонида мешавад. илова бар ин, шумо метавонед аз бонк бо забони дилхоҳатон истифода баред. барномаи бонк, банкоматҳо ва хадамоти пуштибонии Тинков бо забони тоҷикӣ ва узбекӣ кор мекунанд. барои ҳамин дӯстон ба ссилка дар описания буда гузаред. корди дебютии Тинков Блекро дархост кунед ва аз тамоми бартариҳои он истифода баред. ба Ислам Мақаҷев барои 50 маротиба тоза супоридани допинг куртка тӯҳфа карданд ва ёрдамчии президенти UFC Ҷефф Новитский гуфт ки соли 2016 Исламро барои допинг истифода бурдан гунаҳкор кардан ин яке аз хатогиҳои калони ширкати USADA буд, на ин ки хатогии Мақачев. ташаккур, ман хеле шодам ва хеле хуб шуд ки ҳама фаҳмиданд ки соли 2016 иштибоҳ шуда буд. ман ин курткаро дербоз буд ки интизор будам, чунки медидам ки чӣ гуна ин чизро ба дигар ҷанговарон медоданд ва акнун ин чизро ман низ дорам. ислам муҳорибаҳои Дастинро тамошо карда гуфта метавонӣ ки баъди муҳориба бо Ҳабиб ӯ ҳамчун ҷанговар инкишоф ёфтааст ё ин ки ба монанди пешина мондааст, лекин пуртаҷрибатар шудааст. рости гап ӯ ҳамон гуна аст, шояд ки ӯ каме пиртар шудааст ва ӯ боварӣ надорад ки маро шикаст дода метавонад. мураббии ӯ низ боварӣ надорад ки маро шикаст дода метавонанд ва ман медонам ки ин муҳорибаро барои худ осон карда метавонам. ҳабиб гуфт ки аз ту финиш дар дуюм ё ин ки сеюм раунд интизор аст. оё ту низ ҳамин гуна нақша дорӣ? бале, ман ӯро фавран шикаст медиҳам, чунки ман дар дигар сатҳам. худи ҳозир ман беҳтарин ҷанговар дар ҷаҳонам. дар лагери тамринӣ шумо чӣ қадар ҳимоя аз гильотина гузарондем? худи ҳамин субҳ ман худро аз гильотина ҳимоя кардам. мо каме оиди ин чиз кор кардем. ин шӯхӣ нест, ман рости гапро гуфта истодам. ислам, ту мегӯӣ ки Дастин ба ғалабаи худ боварӣ надорад. агар ин гуна бошад, пас ба фикри ту ӯ кӯшиш мекунад ки зуд таслим шавад ё ин ки аз сабабе ки ин охирон муҳорибаи унвонии ӯст, ӯ ба монанди шер то охир меҷангад. рости гап стили ман аз ҳама стили бадтарин барои ӯст. ӯ метавонад ки зарбазанҳоро шикаст диҳад. ӯ худаш яке аз беҳтарин зарбазанҳо дар бозии мост. аммо мо на танҳо зарбазанем, мо ҷанговарони ММАем ва малакаҳои ман дар дигар сатҳ аст. боварӣ дорам ки ту хоҳиши бо ӯ дар стойка ҷангиданро дорӣ, то ин ки исбот кунӣ ки дар ин мавқеъ низ ғолиб шуда метавонӣ. лекин ҳамчун чемпион ту метавонӣ ки ба он ҷо баромада бо ҳама роҳҳо ғалаба ба даст биёрӣ. бале, ман метавонам ки бо ӯ дар стойка ҷангам, лекин ман ба шумо гуфта будам бачаҳо, агар ки ман муҳорибаи осон гузарониданӣ хоҳам, пас ман медонам ки чӣ гуна ин корро кард. ҳама ин чизро медонанд. ҳар вақте ки рақибон ба ӯ фишор мекарданд, ӯро ба замин меафтонданд, ӯ доимо бо як проблема рӯбарӯ мешуд. Дастин гуфт ки агар дар ин муҳориба шикаст хӯрад, пас дигар ин роҳро тай карданӣ нест ва шояд ки карьераи худро ба анҷом расонад. ту мероси ӯро чӣ гуна шарҳ медиҳӣ, агар ки ин охирон муҳориба барои ӯ шавад? ман умедворам ки ӯ карьераи худро баъди ин муҳориба ба анҷом намерасонад. ман фикр мекунам ки ӯ легенда аст. фикр мекунам ки дар ин намуди варзиш ӯ яке аз номҳои калон аст. барои ҳамин ман ӯро эҳтиром мекунам. ман ӯро эҳтиром мекунам, чунки ӯ дар ММА муҳорибаҳои хеле калон дошт. ва ман хеле шод мешавам ки рақиби чунин машҳур ба монанди Дастин Пориеро шикаст медиҳам.
чунки номи ӯ дар мероси ман маънои калон дорад. ислам боз як савол. Пеш овозаҳо буданд, ки Ҳабиб ба кунҷи ту баромаданро бас кард, то ин ки маъруф шудани туро бо шарофати дастовардҳои худ нагирад. Дар ин муҳориба ӯ боз дар кунҷи туст ва оё дар ин муҳориба аз гирифтани маъруфии ту чизҳои зиёди дигаре ҳаст? Дастаи мо ягон вақт оиди ин чизҳо гап намезанем. Ман ягон вақт оиди ин чиз фикр кардагӣ нестам, ки маъруфии касеро гирам. Чунки мо дар ин ҷо барои маъруф шудан омадагӣ нестем. Мо дар ин ҷо барои кӯмаки якдигар омадем. Ва агар ӯ бинад, ки имконияти кӯмак карданро дорад, пас ӯ доимо дар бари мост. ҳатто вақте ки ӯ дар кунҷи мо набуд, ӯ пурра дар омодагиҳои мо ҳамроҳ буд. ӯ бо мо ба зборҳо рафта буд ва дар зборҳо ба мо кӯмак мекард. ӯ танҳо каме танаффус гирифт, истироҳат карда баргашт. ӯ ягон ҷо рафтагӣ набуд, ӯ танҳо танаффус гирифт ва аз ҳамаи ин чизҳо истироҳат кард. Чунки агар ҳозир ман фаҳмонам, одамон намефаҳманд, ки чӣ қадар ӯ вақти худро дар сафарҳо барои кӯмак кардан ва омодагии худаш сарф кардааст. Барои ҳамин ман фикр мекунам, ки ба ӯ ин танаффус дар кор буд. Дастин, пеш аз ту ислам дар ин ҷо буд ва гуфт, ки аз рӯи стил ӯ аз ҳама рақиби бадтарин барои туст. Фаҳмида мешавад, ки барои чӣ ӯ ин гуна фикр мекунад, чунки ту бо Ҳабиб ҷангида будӣ ва мо медонем, ки ҳамон муҳориба чӣ гуна гузашта буд. Ту ба ин муҳориба, ба стили ислам чӣ гуна омода шудӣ? ҳамон ҷанг чанд сол пеш буд ва агар ки ҳозир ман аз ҳамон муҳориба ҷангвари зӯртар набошам, пас ман чанд соли умри худро бефоида сарф кардам. Аммо дар умум ӯ рост мегӯяд. 17-18 соли охир бо касоне ки ман ҷангидагиам, стили ӯ аз ҳама стили вазнин аст. ҷангвароне ки бисёртар гӯштин мегиранд, аз боло хуб идора мекунанд. онҳо муҳорибаҳоро ба ҷое ки худро хуб ҳис мекунанд бурда метавонанд. ман бошам ҷангваре ҳастам, ки дар зарбазанӣ худро хуб ҳис мекунам. барои ҳамин агар ки ӯ суръати ҷангро суст кунад, ин хуб нест. ба ман мушзанӣ дар кор аст. ислам гуфт, ки ту ба ғалабаи худ боварӣ надорӣ ва мураббии ту низ боварӣ надорад. гӯй, ки чаро ислам иштибоҳ мекунад? чунки ман дар ин ҷанг аниқ ғолиб шуда метавонам. агар ки ман ба манаҳи ӯ расида тавонам, пас ӯ меафтад ва ӯ ин чизро рӯзи якшанбе мефаҳмад. шояд ӯ набояд, ки ба ин чиз бовар кунад ва ӯ бояд, ки ба худ боварӣ дошта бошад. лекин агар шумо фикр кунед, ки ман шанси ғолиб шудан надорам, пас шояд, ки шумо худатонро фиреб медиҳед.